Инак барномаи Қандтазан бо Гулбор Ғафорова боз меҳмони шумо аст. Барномаи Қандтазан дар ана ҳамин боғ мегузарад, бачаҳои азиз, духтарои азиз, ва ман мехостам ҳамин шумоёнро ба ана ҳамин бозӣ даъват кунам, чунки ин бозӣ бениҳоят бозии шавқовар аст. Шумон якумаш худотонро мебинедон аз телевизиони Салом, дуюмаш шумон чиз мехӯредон ё ягон бозӣ иштирок мекунедон, чорумаш шумо пул кор мекунед. Барои албатта асосаш ҳамон ки пул кор мекунед. Барои ана ҳамин барномаи Қандтазан бо Гулбор Ғафорова сар мекунад. Салом, Салом ТВ. Инак барномаи Қандтазан давом дорад. Мо боз бо яке аз духтарҳои зебои Хуҷанд вохӯрдем ва мехостам ана ҳамин духтарҳое пурсам, ки имрӯз шумо дар боғ чӣ кор кара гаштед? Сайру гашт бо. Сайру гашт бо омадед. Номи шумо чӣ? Фирӯза. Номи шумо Фирӯза. Номи ин кас? Маърифат. Наргиза. Наргиза. Ман боварӣ дорам, ки шумо телевизиони Саломро тамошо мекунед, албатта. Албатта. Шумо барномаи кадомашро мебинед? Барномаи ҳама Салому мебинем. Қандтазанам медоред? На, албатта мебинем. Албатта. Инак набошад, ман фаҳмидам, ки шумо мухлиси Салом ТВ ҳастед. Саломат бошед. Фирӯзахон, шумо ки назди ман ба наздиктар ҳастед, ман шумо ба якта бозӣ пешкаш мекунам. Шумо бозӣ ба розӣ ҳастед, бозӣ карам ба? Розӣ. Иштирок мекунед, албатта. Набошад, Фирӯзахон, ман ҳозир шумо фигуратонро дида истодам ва шумо якта бозӣ меёбам, чунки ҳозир фигури шумо, фигури ман ҳозир ба нормальный рақами 10 шудошем. Ҳозир шумо як, ман ноль, конечно. Ман ҳозир чӣ хел бозӣ шумо ба ёбам, ки шумо ҳам бозие тавонед, Фирӯзаҷон? Шуд, ёфтам. Рости гап, вақте ки ман ана ҳамуна мекардам, вай дар монду, дига нафуромад ана ҳамун бозӣ. Лекин ман боварӣ дорам, ки Фирӯзахон, шумо агар вай ҳамун бозие шумо худатон багиридга, шумо албатта метавонед. Вай чӣ? Вай номаш обруч, медонед, на? Обруч. Обруч. Ҳозир ман анамҷиба, анамҷиба истода. Ташаккури зиёд, бачаҳо. Ин бачаҳои ман сразу мефаҳмада ман чӣ мехоҳам. Ана ҳамин обруч бениҳоят вазнин будааст, ки Фирӯзабону, шумо метавонед та бошед ме ҳаракат мекунед, а? Набошад, Фирӯзабону, шарт ҳамин: шумо ба як дақиқа вақт медиҳем. Ана ҳамин обруча шумо гирифта, мана ҳамин хе даромада, мана ана ҳамин хе монда, ана хе, ана хе, ана хе движение мекунед. Чӣ хел нағз нишон додама? Ман ина метавонам гуфтасем ку, лекин Фирӯзбону, шумо ба боғи мо маъқул ме? Бениҳоят, бениҳоят боғи як хушрӯй шуда истодастам, боғи зебо. Ман имрӯз, бовар кунед, худамам амин аз бас ки кор бисёр аст, боғ ба дер мебиёму, лекин чӣ хеле ки биёяд, дер биёяду шер ояд. Анамба ман имрӯз шуморо ёфтам, Фирӯзбону. Ана ҳамин обруч шумо ба сал дуртар исти, майлашми? Ана ҳозир шумо пештар бигузоред, монед акалатоми апочтоми тихона гирифт, фарқаш не. Ана ҳамин обруч ҳозир мобайни як дақиқа шумо ба вақт, шумо ҳамин обруч замин ба нафтад, шумо ғолиб мешавед. Лекин ман пурсидам, ки аз шумо, Фирӯзабону, агар шумо ғолиб шавед, шумо чанд пул мехоҳед аз телевизиони Салом гиред? 50 сомон. 50 сомон? Ча имрӯз шумо маслиҳат карда, ки ҳама ки 50 сомон, 100 сомон, панҷо, ҳамин камтара 60, ҳамин поёнтара 60. 50 нағз ку поин. 50 поин гирем, агар биенолеша бинем, 5 сомон, агар болотар бигирем, бо як дига қош кунем, 15 сомон, агар ҳамун 15 сомон бо 5 сомон дига, 20 сомон. 20 сомон нархи нағз нем, Фирӯзҷон? 30 гӯӣ. Не, бин, шумо бо ишкалтонро гум мекунед. Якумаш, мехоҳед бозӣ кара, бозӣ кара, а? Дуюмаш, шумо аз телевизиони Салом худатонро мебинед, бо шумо. Чорумаш, ягон хел тӯҳфа мегиред. Панҷумаш, шумо бо бисёр чизое мегиред. Фирӯзабону, розӣ ме? 20 сомон. Ваҳои гӯш накунед, ваҳои гӯш накунед. 30 сомон. Ман боварӣ дорам, ки Фирӯзабону имрӯз тайёр ҳастанд ва ба ин кас мо барори кор дорем. Ва имрӯз Фирӯзабону ана ҳамин обруча ҳозир мегиранд, рост мекунанд. Вақте ки ман дақиқа рафт гуфтам, шумо Сар мекунед. Як, ду, се. Не, не, нас, нас, нас. Зир, зир, Фирӯзҷон, зир. Ин фақат мехе машқ мекунам. Бо сабабҳои техникӣ обручи мо дошт надошт. Ман чӣ хеле ки медонам, мегуфтам, занҳои мо миёнашон бақувватанд, чунки обручи китайские лах лах каранд. Ана ҳамин набошад. Фирӯзҷон, назди ман биёед. Фирӯзаҷон, ман имрӯз мегӯям, ки шумо қандатона занед, бояд бор дигар қандатона занед. Дуюм бор медонед барои чӣ гуфтам? Барое ки обручи шумо лах лах каред, обручи шумо нокаут каред. Ҳозир китайцо инҷанда гира кард, ки чӣ хел миёни занҳо бақувват, ки обручи шикаст гуфта. Бовар кунед, ин агар бовар кунед, мардакои мо чӣ хел дошт медодасан занҳои тоҷик ба ин ба қувватиша дидостонми, пластмасс оҳан фарқаш не. Аммо, Фирӯзҷон, ман ба шумо тӯҳфатона месупорам аз телевизиони Салом ана ҳамин 20 сомонӣ. Шумо бо арақ меҳнат кара ёфтагитон ош шавад. Фирӯзаҷон, ана ин 20 сомонӣ имрӯз хона рафта, дадаш, ман 20 сомон кор кардам, гуфта меравед. Албатта не, албатта бо як дига тӯҳфаҳай аз номи Молочная радость, ана ҳамин сырный палочки. Фирӯзҷон, хушомадитон, раҳматҳои калон. Барномаи Қандатазан бениҳоят хурсанд буд бо шумо кор кардан. Саломат бошедон. Ва ман мехостам, Фирӯзҷон, аз шумо пурсам, ки агар ягон дархостатон бошад, агар шумо бемалол гап задан гирифт, телевизиони Салом албатта ҳаракат мекунад, анамо дархости шумоя иҷро кунад. Аз Ғолибҷон Юсупов аспсавор. Аспсавор. Ҳозир ба духтарак беасп мондагӣ, лекин мо албатта меёвем барои шумо, чӣ ба не. Саломат бошедон.